дар ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара ба ифтихори ҷашни пуршукӯҳи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳоро дар самти ободонӣ ва бунёдкорӣ тақвият мебахшанд. Сокинони деҳа дар доираи корҳои ободонӣ баҳри истиқболи сазовори ин ҷашни бузурги миллӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва саҳм гузоштан дар корҳои ободонии маҳаллии зист бо баробари бунёду барқарор сохтани иншоотҳои соҳаи маорифу тандурустӣ ва варзиш роҳҳои байнидеҳавиро таъмиру таҷдид ва мунфарш менамоянд. Ахиран бо иқдоми соҳибкорони саховатпеша ва азму талоши мардуми меҳнаткаши деҳот мунфаршкунӣ беш аз 8 километр роҳи асосии деҳа бо бунёди пиёдароҳ ва чароғонкунии он оғоз гардид. Имрӯзҳо сокинони сарбаланди деҳа бо истифода аз рӯзҳои мусоиди тирамоҳ ин иқдоми некро амалӣ намуда ният доранд ки роҳи мазкурро мунфарш карда мушкили рафтуомади сокинонро ба маркази шаҳр ва деҳоти ҳамсоя осонтар гардонанд. Бино ба иттилои ҷамоати деҳоти сурх, сокинони меҳнатдӯсти деҳот бо пешдастӣ ва мароми баланди меҳнатӣ иқдоми роҳсозиро пеша карданд, ки дар натиҷа то ба имрӯз зиёда аз 11 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш гардидааст. мунфаршкунии роҳҳо дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон сурат мегирад, ки ҳамасола дар гӯшаву канори кишвар амалӣ мешавад. имрӯзҳо барои истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорону саховатмандони ҷамоати деҳоти сурх тасмим гирифтанд, ки роҳи асосии марказии деҳаро ба дарозии 83 километр мунфарш кунанд ва то имрӯз дар ҷамоати деҳоти сурх зиёда аз 11 километр роҳҳои дохилии деҳа мунфарш карда шудааст ва дар оянда боз мардуми ҷамоати деҳоти сурх иқдом гирифтанд, ки барои ҷашни бузурги миллии ҳамон 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагию ободкориро идома медиҳанд. албатта дар ин амали нек саҳми соҳибкорони бо ҳиммати деҳа хеле назаррас буда бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ дар иҷрои дигар корҳои ободонӣ низ саҳми арзанда мегузоранд. хушбахтона сокинон дарк намуданд, ки рисолати ҳар фарди ватандӯст пеш аз ҳама бо шукргузорӣ аз ин фазои орому осудаи ватан саҳм гузоштан дар тадбирҳои бунёдкорӣ ба хотири шукуфоии бештари меҳан аст. сокинони меҳнатдӯсти деҳот нақша доранд, ки бо ривоҷи корҳои ободониву бунёдкорӣ ҷашни бошукӯҳи миллиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, Ахбор.